дар толори коғи фарҳанги шаҳри Исфара машварати августии омӯзгорон баргузор гардид, ки дар ҷараёни он кормандони соҳаи маориф аз бурду бохтҳои як соли сипаришудаи худ натиҷабардорӣ намуда вазифаҳоро барои соли хониши нав муайян карданд. нахуст ширкатдорони чорабинӣ аз намоиши дастранҷи мактабиён ва аъзои маҳфилҳои ҳунармандони наврас, ки дар даромадгоҳи коғи фарҳанг ороста шуда буд, дидан намуданд. сардори риёсати маорифи шаҳр маъруфзода Мансурхоҷа оид ба фаъолияти риёсати маорифи шаҳр дар соли таҳсилӣ 2021-2022 ва вазифаҳо барои соли хониши нав маъруза намуда, аз дастовардҳои муҳими соҳа ва саҳми пешвои миллат дар такомули он андешаронӣ намуд. зикр гардид, ки маҳз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ соҳаи маориф ва илми Тоҷикистон бо суръати тамом рӯ ба пешрафту тараққӣ ниҳода ба пешрафту комёбиҳои зиёде ноил гардид. иттилоъ дода шуд, ки дар миқёси шаҳри Исфара 88 адад муассисаҳои таълимӣ, аз ҷумла 74 муассисаи таҳсилоти миёнии умумӣ, 9 литсей, мактаби интернети махсус барои бачаҳои чашмонашон зарир, 2 мактаби хусусӣ ва хонаи бачагон фаъолият доранд, ки дар умум 49911 нафар хонандагонро ба таълиму тарбия фаро гирифта, ба онҳо 3178 нафар омӯзгорони соҳибмаълумоту соҳибихтисос таълим дода истоданд. соли таҳсилии 2020-2021 теъдоди ғолибони олимпиадаи фаннӣ 102 нафар бошад, соли таҳсилии 2021-2022 теъдоди ғолибони даври ҷумҳуриявии олимпиадаи мактаббачагон ба 127 нафар расид. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаи мактаббачагон соҳиби 13 медали тилло, 34 медали нуқра ва 80 медали биринҷӣ гардиданд. ҳамзамон 17 нафар соҳиби ифтихорномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон шуданд. намояндаи риёсати маорифи вилояти Суғд зимни баромади хеш аз ҷумла таъкид дошт, ки ба насли навраси имрӯза бояд омӯзгорон ва аҳли ҷомеа ҳамеша як масъалаи муҳимро хотирнишон созанд, ки ваҳдату ягонагӣ, дониши баланду ахлоқи намунавӣ, муҳаббат ба ватан модар, дӯст доштани сарзамини муқаддасамон Тоҷикистони биҳиштосо омилҳое мебошанд, ки барои пойдории давлати соҳибихтиёр ва зиндагии хушбахтонаву рӯзгори хуррами наслҳои имрӯзу оянда замина фароҳам меоваранд. инчунин дар ҷараёни конференсияи августии омӯзгорон Нозим Каримов, сардори шуъбаи дар Исфарабудаи Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон баромад намуда, зикр кард, ки бояд дар самти пешгирӣ аз ифротгароӣ, даст задан ба ҷинояткорӣ, паҳншавии ғояву фарҳанги барои мо бегона корҳо тақвият дода шаванд. дар ин самт нақши омӯзгорон басо калон буда, онҳоро зарур аст, ки дар байни аҳолӣ, хоса ҷавонону наврасон худшиносиву ватанпарастиро тарғибу ташвиқ кунанд. сипас раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода дар назди ҳозирин маъруза намуда, аз ҷумла зикр дошт, ки сатҳи рушди ин ё он давлатро пеш аз ҳама пешрафту инкишофи илму маориф, сатҳи тарбияву маърифатнокии аҳолӣ ва дар амал татбиқ намудани дастовардҳои навини техникаву технологияи муосир муайян мекунад. баланд бардоштани сатҳу сифати дониш дар муассисаҳои таълимӣ яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб мешавад ва барои расидан ба ин мақсад дар муассисаҳои таълимии шаҳри Исфара шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст.
шаҳрдори Исфара таваҷҷӯҳи аҳли маорифро бештар ба масъалаҳои ободонӣ ва муҷаҳҳазгардонии муассисаҳои таълимӣ, баландбардории маҳорату малакаи тахассусии омӯзгорон, таъмини самаранокии раванди таълим ва тарбияи ҳисси худшиносиву худогоҳӣ ва меҳанпарастӣ дар ниҳоди хонандагон, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ, ҳамчунин риояи қатъии талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҷалб кард. дар фарҷоми машварат ба як қатор кормандони соҳаи маориф сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. барномаи ҷолиби фарҳангии устодону шогирдони муассисаҳои таълимӣ ва санъаткорони кохи фарҳанги шаҳр анҷомбахши чорабинӣ гардид.